кӯдакистони хусусии Ҳамадон Kids дари худро барои фарзандони шумо боз намуд. мо медонем ки ҳар як кӯдак табиатан барои муваффақ шудан дода шудааст. вазифаи мо бошад чӣ гуна мустақилона устувор будани қобилиятҳои кӯдакон ва таълим доданро ба онҳо кӯмак расонем. мураббиёҳои кӯдакистон мураббиёҳои соҳибкасбу бо таҷриба мебошанд. ҳар кадоме аз 3 то 5 сол таҷрибаи корӣ доранд. ҳайати пурра, мураббияҳо, коркунони тиб, дояҳо, ошпазон, посбонон, муаллимаҳои рақс ва теквандо. таълим дар ин кӯдакистон бо 3 забон ба роҳ монда шудааст: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ. омӯзиш бо забони русӣ дар сатҳи олӣ. таҷҳизотҳои ҳуҷраҳо аз таҷҳизотҳои замонавӣ мебошанд. бозичаҳо, таҷҳизот ва тамоми шароит барои ҳар як кӯдак алоҳида аст. графики ҳаррӯза аз соати 8 то 5 ба амалӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва фаъолияти эҷодии бачагон ёрӣ расонанд. терапияи санъат барои кӯдакон, дарси мусиқӣ, хореография, расмкашӣ, моделсозӣ, дарси теквандо, массаж барои кӯдакон, саҳни бехатар ва муҳофизшаванда. ҳар як ҳуҷра бо камераҳои назоратӣ ҷиҳозонида шудааст. таълими саводнокӣ, математика, инкишофи нутқ, насабнома, оғози хушӣ, гашту гузор ва экскурсияҳо дар ҷойҳои ҷолибу тамошобоби Тоҷикистон, шиноварӣ дар ҳавз, гузориши видеоӣ бо дархости волидайн барои фикру мулоҳизаашон, 4 маротиба хӯронидани ғизо, интиқоли кӯдакон ба тамоми душанбе. Ҳамадон Kids ба стандарти садикҳои байналмилаливу Аврупо мутобиқ гардонидааст ва имконият медиҳад ки кӯдакон шурӯъ аз зинаи аввали таҳсилот ба бартарияҳо ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. албатта кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбият мекунанд. барои тараққиёти саводнокии фарзандони шумо шароитҳои муфидро омода кардаанд. айни ҳол бошад тахфиф рафта истодааст. дер накунед, зуд читобед, зеро ҷойҳо маҳдуд ҳастанд. қудуми файзбори фарзандони шуморо дар ин дабистони Ҳамадон Kids интизорем. суроғаи мо кӯчаи Тараққулзеҳнӣ, хонаи 26. рақамҳои телефон барои маълумот 992 931 48 00 11. Ҳамадон Kids, макони афсонавии кӯдакон.